салом алайкум дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми ғариби Тоҷикистон ки ин лаҳза дур аз ватан, дур аз модар ҳастанд. Дӯстони азиз, ман ҳамирӯз як хабари хуш фаҳмидем ки баъзе бародаро ай карантин биромадан кор ва фаъолияти худшона давом додастанд ва баъзе нафарҳо ҳастанд ки боз дар ҳамун карантинанд. Худое кунад ки ҳамун карантин ҳамаш ҳуй шававу бародаро боз ҳамун кор ва фаъолияти худшона давом бута. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Дӯстони азиз, як хабари дигара ногуфта намонад. Бародарони азиз, як бародаре ки дар ҷодаи санъат 6 сол шид нестай, ҳозир ки як муроҷиат ба ҳамаи мардуми тоҷик кардааст ки дасти кӯмаки худшона бирасонанд. Дӯстони азиз, ин як ситораи эстрадаи тоҷик, меҳрубони равшан, ҳозир ниёз ба ҳамаи мо шумо дорад ки мо дасти кӯмаки худмонро ба ҳамун бародар бирасонем. Дӯстони азиз, як чанд қадаре ки метонен, чӣ қадаре ки метонен ба ҳамун бародар дасти кӯмаки худтона бирасонен. Иншалло дар ин моҳи шарифи Рамазон худованд хайри ҳамаи мо шуморо қабул мегардонад. Дӯстони азиз, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша ва ҳеҷ гоҳ касал нашавен, дар пеши ягон кас сари хам нашавен. Дӯстони азиз, дар охир гуфтаниам ки худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. чӣ хеле ки худтона ки чӣ қадар эҳтиёт карден, ҳамон қадар бурд мекунен. Дӯстони азиз, як чизро фаромӯш накунен. эҳтиёт ними ҳаёт. Чунки шуморо дар ин ватани меҳрубон, дар ин ватани азиз падару модар, зану фарзанд интизорае. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша ва дастгири якдигар бошем.